Машқи мудофиаи гражданӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 деҳаи Қалъаи Лаби Оби ноҳияи Тоҷикобод баргузор гардид. Чорабинии мазкур бо мақсади баланд бардоштани сатҳи омодагии хонандагону омӯзгорон ба ҳолатҳои фавқулодда, инчунин таҳкими донишҳои амалӣ оид ба қоидаҳои бехатарӣ ва ҳифзи ҳаёт доир карда шуд. Дар ин тадбир намояндагони бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданини ноҳия, инчунин намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия иштирок намуданд. Зимни баргузории чорабинӣ иштирокчиён бо тартиби дастури вокуниш ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулодда, аз ҷумла заминларза, сӯхтор ва дигар офатҳои табиӣ шинос гардиданд. Ҳамзамон роҳҳои эвакуатсияи саривақтӣ аз бино, истифодаи воситаҳои аввалияи хомӯш кардани сӯхтор ва расонидани ёрии аввалияи тиббӣ ба таври амалӣ нишон дода шуд. Масъулини соҳа таъкид намуданд, ки гузарондани чунин машқҳо дар муассисаҳои таълимӣ барои ҳифзи ҷони хонандагон ва кормандон, инчунин пешгирии оқибатҳои нохуши ҳолатҳои фавқулодда аҳамияти муҳим дорад. Зикр гардид, ки баланд бардоштани сатҳи маърифати бехатарӣ миёни наврасон яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. Дар анҷом фаъолияти иштирокчиён аз ҷониби мутахассисон мусбат арзёбӣ гардида, ба омӯзгорону хонандагон барои иштироки фаъол бо ифтихорномаву сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. Ёдовар мешавем, ки чунин чорабиниҳо ба мақсади баланд бардоштани омодагии аҳолӣ ба ҳолатҳои фавқулодда мунтазам дар муассисаҳои таълимии ноҳия баргузор гардида, дар таъмини амнияти шаҳрвандон нақши муҳим мегузорад. Бахтовари Муҳриддин, Тоҷикобод, Ахбор.